Султонҷон ӯ сагтра чӣ хеказид? Ман ҳайронда нахост саг сини саг зурӣ кинае. Тра саг нагазидагиай. Тами ида тарбизай болои кампот задаги рихи чош хӯрдагиай. Султон, ту бояд намрӣ. Мо бояд ирӯзсони бозӣ кунем. Ман Барселона мегирам, ту Ливерпула. Оз бе ман ҳамшестра фарёд кунам. Ҳамшестра? ҳамшестра не ҳамшира. Фарқи ши аввали ҳарчи ҳардуш ҳеяй. Ҳорама шумо хоҳиш кардастем ки ягон ҷами укол бизанем ки мурдае. Султон, ту бояд намрӣ. Майда майна конбой метум. Майна Ливерпула. Майли хайна ма Баварияра мегирам, ту мара ба Ливерпул. Аки шумо дароед мо бароем намешавад хали ма дӯст ма мегирам ба мебурам. Терпист брат. Охи чи хали аренда дар пешти сари арен сармоя наистака ки шумо яда ма аренда метен дӯст ма мегирам мерам. Шикам нахам ма қитқита гӯрим ки замана мебарам. Мана мебурам. Ина қабдим зад. Татои на матрас мединсис киша мебарам. Ина гирифтим. Ина. Тарсаки очан даму гум. Султонҷон хейрате мо бояд сони бозӣ кунем. Хей.